Здесь остаешься? Не поедешь, Виктор, будешь, твои показания нужны будут. ای اوباشای ای سبحان الله ما نمیدونم ای خیلی ای مردک خوب نوشگری اما غندالی باین پود بشوا تو نیوژلی تو با граница мерен миёен бародари азиз ман иншолла ки пага видеоша мебурам нофромӯш накунед ки бародари азиз то 3-4 рӯза маҳан мешен агар ки розӣ бошед маълумоти прара мехоҳем бифаҳмем бародарҷоно номеро да занг бизанед иншолло ки ба прагӣ мефаҳмад ва бародарое ки мехоҳен кампирио чара падару модару ҳаҷ роӣ кунем бародарҷоно тараф да номер мебурая зангш бизанед иншолло ба амраи худо ана роишо кунем. Ассалому алейкум. Бародари азиз чӣ хелем сӯзакем хубакем худованд соз бошен тин бошен бародари азиз хоҳиш мекунем навора лайк монед навора паҳн кунед навора ба дараҷаи паҳнш кунем ки тоист ки ҳамин бародаро бибинанд мақсад бифаҳманд нигаҳ кунед да бародари азиз ҳамин бародароро дидестем ки дар чӣ ҳолат ғалтидагианд нигаҳ кунед бародаро ин корои шӯхӣ нест валлоҳи қасам ку ино ҳаёти падар ҳаёти модар ҳаёти худша майли худаш ина худаш агар фикри худша накунад ки ҳаёти падара ҳаёти модара месӯзонанд просто ку падару модари ҳамин ай фикри ҳамин бачаша мебурад меравад я масъалаи оддия да бародари азиз субҳоналлоҳ ман намедонам иша нигаҳ ки допустим бывшишам боша допустим бывшишам боша э бача чӣ хел инами ҳамин ту нигаҳ кеста ки як духтара як каса ҳамин ақибаш давида қучоқш гирифтаста мачакш кардаста ҳамин хелиё ки намедонам ки паде задад ту хита чӣ хел ҳис мекунӣ чӣ хел ҳис мекунӣ биен мард бача вори ҳамира барои хидмат қабул кунем ки чӣ хел ҳис мекавошӣ и ман намедонам и авбошай и субҳоналлоҳ ман намедонам и чӣ хели э мардак хуб ношугрӣ амо ғандали байни под бишавад то неужели ту барои ними қакоро бихези ҳаёти хита бисӯзонӣ неужели ту фикр накунӣ ки ту просто ҳаёти хита сӯзондисай монаш бибининаш бародари азиз субҳоналлоҳ аввале и тариша кур ранги авбош ман навдидестам бародар ман надида будам дида будам ҳо мақсад сильно мекардан мақсад я намуди мекардан ки ну вообще уже дига тари любовша ман навдидестам бародари азиз может ягон кас бига просто любовай байни ё ман тариша навдидестам аллоҳ бахша ба худо намедонам дига чӣ бигӯям ино бародари азиз ба филм ки бародараш ки уже педофилиш баровардагиян ӯ узбекай барои миллатшо нависондагӣ нестай як новусида нигаҳ кам ки ҳамин хелай анаи дигаришам ҳамун хелая неки гап дар сари узбеку тоҷик нарафтеста ё ки гап дар сари намедонам дигар миллати дигарош нарафтеста гап дар сари одаму одамгарӣ рафтеста ки чӣ хел совести ту позволят мекунад дар ин хел чизо уш ба фикрам задагӣ клейтай аллоҳу аълам агар задагӣ пиё набоша ба фикрам ки пеши духтаракои несовершавлетни намере бародари азиз вақте ки агар ки зади пиён кишидӣ мегӯяд ки девона бигирез ки пиён омад ҳамин хел аст мегӯяд девона бигирез ки пиён омад пас дига ма чӣ бигӯм бародари азиз субҳоналлоҳ ҳам мегӯм ки просто ҳаёти модарта месӯзонӣ ҳаёти падарта месӯзонӣ падару модари дорӣ дар байни ҳели ҳамсоя гарданакошона хам мекунӣ
ва баъдан ҳаёти худта месӯзонӣ ки прежди чем ҳамин корора кардан ту фикри худта накардӣ. Ту кардай накардай аллоҳу аълам, ман намедонам. Можед таҳматат кунанд, можед таҳматат накунанд, можед рафта бошӣ. Неки уна уш явна маълум аҷид занака бечора парда қичоқш гирифтаистай пусаш мега кинам э бимбире э бимбир э мурданат беки ту гишна уно дида э кор ки меҳнат ки азоб каш бара зан мегӣ ё ки кама э ҳами барои ҳами ҷондор тата камай камай ман савед наметавон ки мақсад бирем ки агар бихоҳӣ ку пално боридагиай неки субҳаналло ман ҳайронам ки чӣ хел ҳаёти худта месӯзонӣ ҳаёти худта чӣ бигӯм дигар бародари азиз просто барои он қадар мегӯм ки паҳниш кунен бинависонен мненияи худтона то паҳниш кунен ки то дигар бародарои мо ва шумо ва мақсад ҳам бародарое ки бибинанд ки ба ҳама хел коро даст назананд. Аллоҳ шоҳид ҳаёти худта месӯзонӣ, ҳаёти падару модарта месӯзонӣ, дар пеши ёру рафиқат ҳела ҳамсоят атавочат гардан боло кардан наметавонанд. Накунен хеле накунен. Худо нигаҳбонтон бошад.